бозӣ тамошобино ҳам қолинои туркӣ ҳам қолинои эронӣ инам хеле хамилёноб ромадагиай ина нигоҳ кунед навор доштум агар да хотиртон боша ака бинеда эрански анам хе чихол омадай барои қолинои шумо марҳамат гилша бинед хо чихо аҷоибот фасонакай нархаш медонен чандай дубасаи нархаш ҳамаги 280 сомон калониша бинен хушругиша бинен шушта истифода мебарен ина марҳамат ози аз наздикам материалша нишон метим дар кортон боша марҳамат муроҷиат кунен доставкатон бикунан ёки биён аз наздик хитон бинен баъд харидорӣ кунен ина нигоҳ кунен чихо материалакшам хушрӯчай хулоса нархаш 280 сомон духтарако бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам покривалои фасони оригинали эронӣ омадагиай марҳамат ҳам хеле хушрӯш омадай духтаро ба акция рафтестай тамоми размерошда 10% скидка ина мисол ай ҳама калону 6 метрашай 6 метраш 650 сомон буд ҳозир 580 сомон шидагай иҷада медонен дора бо 4 метра дора 3 метра дора хулас метроша бо аз хичон персен аниқ кунен ҳам хе аксияи зур кардаган духтаро ира бинен бори оригинали эрон шушта истифода мебарен ба ҷои қолинам истифода барӣ меша духтаро ғавсаки фасонакай марҳамат барои маълумоти бештар бо кати хичон ҳам суҳбат шавен тарако аз аксияи грандиозни қафо намунен нигоҳ кунен боз ҳам майдагили фасони хушрӯи анам хе чӣ холи қолин омадагай тоза бори эрон духтаро оригинало шушта истифода мебарен ина пад мезанан на мисол рангш мерава марҳамат акция рафтестай ай ҳама размери калонуш 3/6 ай 3/6 ай духтарако анавай 650 сум буд ҳози акция кати 580 сомон шудагай иҷада бо дора 2.5 ба 4 2.5 ба 3 мисол 2.5 ба 5 ина миёш ҳамаш мисол арзонай аммо арзона боз ҳам арзон шудагай 10% скидка успет кунен нами бовар кунен ам хушрӯчаякай пеш успет кунен дархост кунен дарава как доставкатон бикунан ёки на биёен аз наздик бинен баъд харидорӣ кунен қаглои фасон омадай тамошобинон нигоҳ кунен инам хел чихолои эронӣ омадагиай ҳамаш медонен нусхаи қолинои наму 6-7 ҳазораяй бовар кунен аҷоибот хушрӯчаайра бинен ҳози аз наздик ма сифатша нишон метим боварӣ дору маъқултон мешава ина хонаҳои кӯдаки майдадор ина бисёри ҳози қолинои сафед доран ку нигоҳ кунен инами чихола мегирен беҳад хушрӯи шушта истифода мебарен ҳам гилша бинен охи ранги ам қолинои қиматиай нархошон ҳози аксияш рафтестай нархошон арзон шудагай 6 метра 650 сум буд 580 сум шудагай иҷада бо 3 метраву 2 метраву дигараш ҳастай ва ё боз ҳам арзонтар шудаган сифаташ гарантия дора ана баъд ранги тёмни мепурсен духтарако марҳамат ранги намхе тёмнишам ҳастай ира бисёриё хоҳиш мекунанд ки барои хонаҳои кӯдакдор барои мисол болои қолиномон чихол дар корай марҳамат ранги тёмниш стиралкада ба ҳазур мешувен ҳичи намешава сабукакай муҳим он ки сабукай духтаро бо шуштанда ҳичи намешава марҳамат дар кортон боша аксияра ҳатман истифода бурда харидорӣ кунен тамошобино ина бисёриё покривали хайтек пурсидаги будан марҳамат ирански оригиналои хайтек омадагиай бори новинка нигоҳ кунен 1.5 ба дӯш нархаш 200 сомонай як борака глоша бинен ира мешава ки болои диван креслада истифода баред мешава ки мисол болои қолинчаотонда истифода барен ира бинен хучхо хушрӯи ози аз наздик ма шумода нишонтим шушта истифода мебарен марҳамат 1.5 ба дӯш нархаш ҳамаги цветча бинен иқа хушрӯи тёмниш марҳамат нархаш ина 200 сомон агар 2.5 ба 3 1.5 ба 3 ба фикрам ҳамиш дар кор боша размери калонтараш ваиш 250 сомон ай тамошобино и размери 1.5 ба дӯш боша нархаш 200 сомон марҳамат сифати беҳтарин бори эрон дидена се расветкаи хадавой омадагиай успет кунен тамом нашида харидорӣ кунен касе омада наметона ку духтарако рақамашон ҳаст бинависен дарава как доставкатон мекунан ина ҳам болои диванда чихол барин истифода мебарен ҳам мешава болои тахтотонда чихол барин истифода барен ёки болои қолинда мана беҳтарин вариант бо нархи дастрас ина даётон боша хайтек нишон додагӣ будум покривал духтарако марҳамат аи хайтеко бо ду намуди дигараш омадагиай успет кунен лекин ҳамеа малакай кам монд успет кунен харидорӣ кунен бори эронай нигоҳ кунен ҳам и тарафша мешава андозен ҳам и тарафша ҳам барои болои диванай покривал ҳам болои мисол қолинотонда истифода мебарен и цветча бинен чихо цвети хушрӯчай хулоса нархаш 1.5 ба дӯш нархаш 200 сомонай
ана бо размери калонтараш 250 сомон. барои размеришу барои нархаш ина бинависем бо катихчон ҳамсӯҳбат шавен. бовар кунен акция кардаган нархҳои беҳтарин тоза дасти аввалан обтовиам доран марҳамат каседа дар кора муроҷиат кунен. шумо хоҳиш карда буден духтарако ина марҳамат ма шумода нишон метим. анам хел пакривалои фасони эронӣ омадагай. ино бо медонен чихолои қолин ино бо ғавс анам хохушран ҳози аз наздик нишонтон метим. боварӣ дорум маҳқултон мешава. мана размерои калон гуфта буден калонай то 6 метрара размер ҳастай. марҳамат акция рафтестай нархошон чӣ хешидаги анӯзи 650 будан ку духтаро навор доштем тоза эронияй ҳозир 580 сомон шидагай 6 метраш. марҳамат дигар баёшам ҳастай размерошам ҳастай. марҳамат шумо да чанд метрае дар корай метавонен дархост кунен суратоша мепартоян нархо кати интихоб кунен доставкатон мекунан ё ки немисол суроғашона метиҳан бренд бинен аз наздик баъдан харидорӣ кунен. иҷа бо дига гулшам ҳаст нигоҳ кунен. ина бисёриё анам хел рангои тёмни пурсида будан чиркбардор. ина рангои тёмни ба гуфти хитон духтаро ҳастай омадагай ҳам светлиш омадагай ҳаминам хел рангои торикак ҳамаш истеҳсоли эрон ино бо ғавсои оригиналошай. барои маълумоти бештар муроҷиат кунен.